дар маркази омӯзиши минтақавӣ оид ба ҷилавгирӣ аз тавсеяи силоҳи ҳастаӣ ва назорати содирот дар душанбе минбаъд мутахассисони марзбонӣ ва гумрук аз кишварҳои осиёи марказӣ, қавқоз ва афғонистон усулҳои муассири кашфи маводи ҳастаӣ ва радиатсиониро таълим хоҳанд гирифт. ин марказро барномаи таъмини назорати воридот ва амнияти марзҳои сафорати иёлоти муттаҳидаи амрико дар душанбе бунёд кардааст. рӯзи 20 март маросими ифтитоҳии маркази мазкур баргузор шуд ва он ба ҳукумати тоҷикистон ройгон тақдим гардид. ин маркази омӯзишии минтақавӣ ба ҳамаи мо мусоидат мекунад ва ёрӣ мерасонад ки аз тавсеяи қатли ом дар амният бошем ва он марзи тоҷикистонро убур накунад. қимати бунёди маркази омӯзиши минтақавӣ ва таҷҳизоти мавриди ниёзи таълиму тадриз $370,000 амрикоӣ будааст. дар марказ ҳамчунин имкон барои маҳви маводи қочоқии ғайриҳастаӣ ва радиатсионӣ фароҳам аст. давраи нахустини таълимӣ барои мутахассисон аз кишварҳои осиёи марказӣ, қавқоз ва афғонистон дар моҳи апрели соли ҷорӣ шурӯъ мешавад. ҳар сол то 6 давраи омӯзишии минтақавӣ ба нақша гирифта шудааст. якум давраи омӯзишии мазкур аз 16 то 20 апрели соли равон ба нақша гирифта шудааст. давраҳои омӯзишӣ бо гардиши ғайриқонунии маводҳои ядроӣ ва радиоактивӣ баргузор мегардад ки унҷо ҳамкории дуҷониба ва сеҷониба бо давлатҳои минтақа ба роҳ монда мешавад. феълан дар 12 гузаргоҳи марзӣ ва гумрукии тоҷикистон бо кишварҳои ҳамсоя таҷҳизоти ташхисӣ ва ошкоркунандаи маводи ҳастаӣ ва радиатсионӣ насб шудааст. тасмим аст то соли 2021 дар 33 гузаргоҳи марзии тоҷикистон чунин теъдод таҷҳизот насб шавад. он чизи ки дар лаборатория мост аксари кулли ин асбобот дар кормандони гумрук ва сарҳадчиҳо ҳам ҳастанд ки онҳо бояд истифодабарии ин асбобҳоро ба хубӣ аз худ кунанд ва дар сарҳад дар дохили давлат яъне паҳн накардани маводҳои ҳастаӣ маводҳои ядроиро таъмин кунанд ки онҳо яъне зери назорат бошанд ҳама вақт. дар тоҷикистон замони шӯравӣ комбинати коркарди маъдани уран дар шимоли тоҷикистон фаъол буд. партовҳои он ҳанӯз ҳам дар атрофи шаҳраки Истиқлол ва минтақаи деҳмой вуҷуд дорад ки ҳанӯз безарар нашудааст.